Салому алейкум дӯстон, телефон овардагем, телефони M-Horse 20 Pro. Телефона ба шумо нишон медиҳем чӣ хел кор мекунад, чӣ хел дизайн дорад ва нархаш чанд сомай. Аввал подписатсия кардаги набошӣ, подписатсия мекунӣ, якта лайк мемонӣ. Агар ягон ёри рафиқат телефон дар кор боша, дар ёри рафиқат поделитсия мекунӣ видеоро. Я бор дигар салому алейкум дӯстон, рӯзи ҳамат ба хайр боша. Телефонҳои M-Horse 20 Pro дизайнаша ба шумо нишон медиҳем ки свети голд чай. Так, телефона бинед, дизайнаш ба дизайни айфоно конечно монандай. Памяти 4+4 ба 128 гига мешавад телефонора. Так, нархошон сразу ма шумо да гап мезанам. Албатта ки палецам поддерживать мекунад, кор мекунад. Камераш 16 мегапиксел, фронтальная камераш 8 мегапиксел, дар даруни комплектацияш боша. Блоки оригинал айхидаш, чихоли прозрачный айхидаш меброя, кабел айхидаш меброя. Бо плюси ҳамаи стекло дора бо дарунаш. Телефони арзонай, бо даруни комплекташ стекло ҳамни дорад. Так, телефони тарзи коркуниша ба шумо нишон медиҳам. Бинед экранаш 90 Гц кор мекунад, мана мекушоем. Плавный экран 90 Гц кор мекунад. Чӣ хел гуфтем 16 мегапиксел, 16 мегапиксел телефони арзонда ҳамеха камера мекунад. Бинед хитон баҳотине ки чӣ хел телефон камера мекунад. Ва фронтальная камераш боша 8 мегапиксел. Мана 8 мегапиксел, даже пеша немиёрад фронтальная камераш, если что. Так, нархаш 8490 рубл. Доставка ҳама областҳои Россия, ноҳияи Тоҷикистон, дуруни Москва да бошӣ, бе ташвиш. Агар Москва омада натонӣ, то метавонӣ доставка мекунем. Агар ки магазинмон биёй, бо мешнем сари оператор чақчақ мекунем, телефонҳои дигарро вибор мекунем. Дар магазини Realfon кроми телефон бо авиакассаи Real Avi аст ки агар шумо да билетҳои боваринок дар кор боша, пас ба магазини мо муроҷиат кунед. Я бор дигар адреси магазин агар мезанам, шаҳри Москва, метро Бутирская, выходи 4, торговый центр Зелёний ва магазини Realfon. Агар адрес омада натони билет дар кор боша, дастурашни дар рақамҳои болои экрандаги занг мезанӣ, ин рақамҳо барои авиабилетҳои занг мезанӣ, паспортро равон мекунӣ ва мо бошем электронни билет ба шуморо равон хоҳем кард.